айни ҳол мо дар хона музеи қаҳрамони халқи тоҷик устод Садриддин Айнӣ қарор дорем, ки дар ин ҳавле эшон таи 35 сол истиқомат карданд. Садриддин Айнӣ қаҳрамони халқи тоҷик дар ин ҳавле аз соли 1923 зиндагонӣ кардааст. Он замон устод Айнӣ аз таъқиби навкарони амири Бухоро паноҳ меҷуст, бинобар ин дар Самарқанд қарор гирифт. Инҷо қариб 35 соли умри нависандаи тоҷик Садриддин Айнӣ гузаштааст, яъне то соли 1950 зиндагӣ ва эҷод кардааст. дар ин ҳавлӣ Садриддин Айнӣ дар вақти ҳаёт буданашон бисёр маротиба бо шоирон, олимон ва нависандагони тоҷик, ӯзбек ва рус вохӯрданд ва албатта онҳо меҳмонони устод Айнӣ буданд. барои ҳамин ҳам мо ин даргоҳро даргоҳи муқаддас меномем. Сохтмони ҳавлии устод Айнӣ ба ду қисм тақсим мешавад. Бахши аввал то охири асри 18, ибтидои асри 19, қисми дигар то солҳои 30 бо қувваи худи устод ва кӯмаки дӯстонаш сохта шудааст. маҳз дар ҳамин макон асарҳои машҳури Одина, Мактаби кӯҳна, Ғуломон, Дохунда, Исёни муқаннаъ ва ғайраҳо навишта шудааст. Хона-музеи Айнӣ пас аз 12 соли вафоти устод соли 1967 бо ташаббуси ҳукумати Ӯзбекистон таъсис дода шудааст. Садриддин Айнӣ ба ордени буюк хизматлари учун, ин албатта тарҷимааш мешавад барои меҳнатҳои шохиста. Барои ҳамин ҳам миллати ӯзбек ва тоҷикро Садриддин Айнӣ на дар фақат Осиёи Миёна, балки бутун ҷаҳон ва ду кафташонба гирифта ҳаёт, таърих, урф одат ҳамеша бутун ҷаҳонба шинос кардани инсони бузург ҳастанд, ки мо бо ин албатта мефахрем. ҳурматашон Ӯзбекистон баям, Тоҷикистон баям як хел астад, чунки ман ҳамин даргоҳа дар вақти ҳозира фақат сайёҳони Осиёи Миёна набуда, албатта аз дигар аз Канада, Америка, тарафҳои Европа, Чехословакия, Германия ва дигар давлатҳои хориҷа омада инҷоро албатта зиёрат мекунанд, ки чунки китобҳои Айнӣ дар вақти ҳозира зиёда аз 30 миллион, эҳтимол аз 40 ҳам гузаштагӣ бошад, чунки бисёри тарҷимаҳои китобҳои устод Айнӣ то мо омада нарасидааст. барои ҳамин ҳам ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, Садриддин Айнӣ асарҳошон бисёр албатта ба мамлакатҳои хориҷа тарҷима шудааст. дар хона-музей ҳуҷраҳои истиқоматӣ ду кабинети корӣ дар шакли аслиаш нигоҳ дошта шудааст. инҷо ашёҳои шахсӣ, мебел, асбобҳои давраи тоинқилобӣ, нусхаи асарҳои Айнӣ ки ба бисёр забонҳо тарҷума ва чоп шуданд, рӯзнома ва маҷаллаҳои он давра, навиштаҳои аслии худи устод нигоҳ дошта мешавад. дар рӯи ҳавлии устод Айнӣ нимпайкараи ин шахсияти барҷастаи илму адаб гузошта шудааст. ҳар нафаре ки вориди ҳавлӣ мегардад, аввал бо ин нимпайкара рӯбарӯ мешавад. дар майдони ҳавлӣ дарахтони мевадиҳанда токи ангур ҳаст ва мегӯянд, ки нависанда онҳоро бодастони худ шинонданд. имрӯз ҳам пайвандони устод Садриддин Айнӣ омада аз ҳолати ин ҳавлии бобоӣ хабар мегиранд. дар маҷмӯъ ин макони таърихӣ қадамҷои бузургон, макони зиёрати сокинон ва меҳмонони шаҳри Самарқанд аст. гузориши Муҳаббат Муродова ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар аз шаҳри Самарқанд.